Чӣ дагу буд, ҳам хе буд, ҳамаш соза, ягон жалба нест, ҳамаш соз. Раҳмат, раҳмат. Салому алейкум, ако. Вот заезд, въезд, хизмато компания Ҳоҷиён. Салому алейкум, ако. Алейкум ассалом. Чӣ хел дуромадем, буромадем, ака? Шукр, алҳамдулиллоҳ, пробка тамоман набуд. Дар байни 4 соат мо рафтем аиҷар, ҳамун соати 6-та, соати 10:30 ба 11 пол нигаштем, буромадем. Чӣ хела, ягон ҷо лишний тратить карден, ягон чӣ хел даго буд, ҳам хел буд, ҳамаш соза? Зуд рафтем, омадем. Э, гап нест, ака. Салому алейкум, ҳоҷӣ. Ва алейкум ассалом. Чӣ хел шид, ака? Алҳамдулиллоҳ, шукр. Мана рафтем, соати 6 буд ба хиёлам, 3 соат, 4 соат овора шудем, гузаштем сарҳадда. Ягон жалба нест, ҳамаш соз. Раҳмат, раҳмат. Салому алейкум, бра. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ хел шуд, бра? Меша, шукронаи Аллоҳ, соз. Чӣ хел дуромадем, буромадем? Меша. Соза? Ягон ҷо лишний деньги тратить кардем, пулмул ягон ҷо додем? Чӣ хел даго буд, ҳам хел буд, ягон кас пулмул гирифт? Ҳама соза? Бисёр набуд, чира доқа бисёр нест. Гап нест, ака. Чорум одам ха шарм кардеста. Ха ки намо сафара кайсем, Москва рафтесем. Соза, охи, ҳоҷӣ? Раҳмат, алҳамдулиллаҳи роббил аламин, раҳмат. Мо ҳама Ҳоҷиода чӣ гуфтанӣ? Ман чӣ мегуфтем? Ман бачаҳо мегӯям, ки мусофирҳои аз ватан бояд ки агар документошон, ҳуҷҷаташон вай бошад. Худат, ака, фальшивый печать дошти, ягон ҷо тратить карден ё не? Ҳамаш соза? Ки 15-та дошт печать, худатам дошти, ака? Чӣ хел буд, ягон ҷо? Фальшивый доштем, ана соғ саломат гузаштем. Соза, хе? Ягон ҷо хе, ягон ягон шурумурӣ ра надорам, ҳамаш по-честный. Ман чӣ мегуфте, ки бародаро, шумо бигзор биёетон, печатон мана хел вай бошад, фальшивый, биёетон, граница кушодагӣ Қазоқистон, Русия, меритон, мегузаретон, печата мемонад, боз омада кора сар мекунед. Э, гап нест, бачаҳо. Ха, саломат бошен. Ягон хизмат шуд, ҳамин экран номерора мемонем, насиб боша. Ина Москва гаштистан, ҳамун компания ҳоҷонда. Салому алейкум, бародарои азиз, худо нигаҳдорту. Мо раҳкӣ мекунем ба граница, границае ки мо худмо ваъда додем пеш ай ҳаҷ рафтан, ки иншааллоҳ мерам, миём. Чӣ гуна мерем, миём? Бачаҳое ки мераванд, ба шикоят мекунанд. Дар мошин сувор мешавем. Бачаҳое ки рафтанд, диде ки мақсад чӣ хел довольный ям. Пага соати 12 инак бо дар ҳамин рақамҳо занг бизане. Кадмед рафтане, соати 12 мо одам гирифтаистем, худм қатичун мерам, иншааллоҳ. Граница мерам, мегардим, мебиёем, яъне ҳамаи раҳа нишон медиҳем, чӣ хел мераванд, чӣ хел меоянд. То оянда рекламан кардем, ба боваритон бошанд. Хуб, компания Ҳоҷиён, занг бизанед, иншааллоҳ. Худо нигаҳдори. Ассалому алайкум.